19 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамолро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти ин маркази муҳташами савдову хизматрасонӣ ва фароғатӣ, ки дар ҷумҳурӣ калонтарин ба ҳисоб меравад, оғоз бахшиданд. Маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Мол дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаю бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ бо санъати баланди меъмории миллӣ ва аврупоӣ бунёд гардидааст. Маркази бошукӯҳи навбунёд аз се ошёна иборат буда, майдони умумии он зиёда аз 3,5 гектарро дар бар мегирад ва бинои иншоот дар масоҳати 24 ҳазор метри мураббаъ сохта шудааст. Дар бинои Сиёмамол 86 нуқтаи савдою тиҷорат, хизматрасонӣ, толору мағоза ва марказҳои дилхушиву фароғатӣ мавҷуд аст, ки кор дар он мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. Ҳадаф аз бунёди маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамол пеш аз ҳама пешниҳоди хизматрасонии муосир дар самти таъмин ва дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти баландсифати ватаниву хориҷӣ, сару либоси шинаму зебо барои кӯдакону наврасон, ҷавонон, мардону занон ва калонсолон, дилхушии кӯдакон, истифодаи босамари вақт ва дар маҷмӯъ мутобиқ намудани хизматрасониҳо ба талаботи ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ташкили ҷойҳои нави корӣ ба шумор меравад. Ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бо бунёд ва ба фаъолият оғоз кардани маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамол дар шаҳри Душанбе 700 ҷойи нави корӣ таъсис ёфта, барои кормандон шароити арзандаи фаъолият фароҳам оварда шудааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таъсиси маркази муҳташаму замонавии савдову хизматрасонӣ ва фароғатӣ дар пойтахт ва фароҳам овардани имконияти васеи интихобу харидории молу маҳсулоти гуногун, ки истеҳсоли худӣ ва воридотӣ мебошанд ва барои қонеъ кардани талаботи аҳолӣ пешниҳод гардиданд, ба муассисон изҳори сипос намуда, ҷиҳати истифодаи босамари имкониятҳои мавҷуда ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар маркази навбунёд ба масъулон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. Мо хеле шод ҳастем, ки дар шаҳри Душанбе чунин як маркази боҳашамати савдо ва тиҷорат бунёд ва ифтитоҳ гардид. Ин маркази савдои замонавӣ хизматрасонии пешрафтаи муосирро ба шаҳрвандони пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, ироа менамояд. Техника ва технологияҳое, ки дар Сиёмамол истифода гардидааст, аз кишварҳои пешрафтаи Аврупо ва Осиё ворид шудааст. Ҳама марказҳои хизматрасонӣ ва маконҳои ҷолибе, ки дар дохили ин бино сохта ба истифода дода шудааст, имкон медиҳад, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар дилхоҳ вақт аз онҳо истифода намоянд. Умед аст, ки Сиёмамол барои солҳои дароз ба Тоҷикистон ва шаҳрвандони он хидмат намояд. Нуқтаҳои фурӯш ва хизматрасонӣ асосан дар ошёнаҳои якум ва дуюми бинои маркази Сиёмамол ҷойгир мебошанд. Мавриди зикр аст, ки бештари ширкату мағозаҳо, ки дар ин марказ фаъолият мекунанд, бо маҳсулоти дорои сифати баланд дар кишварҳои гуногуни олам машҳур буда, нуфузи баланд доранд. Махсусан ширкату мағозаҳои маъруфи хориҷӣ молу маҳсулоти брендӣ аз ҷумла либосҳои мавсимии мардонаву занона ва кӯдаконаро бо интихоби васеъ ба фурӯш гузоштаанд. Илова бар ин, дар марказ фурӯши маҳсулоти аълосифати хӯрокворӣ ва лавозимоти рӯзгор низ ба роҳ монда шуда, мизоҷон аз хизматрасониҳои муосири бонкӣ, мобилӣ, дорухонаҳои замонавӣ, толорҳои барҳавои мебел, техникаи маишӣ, таҷҳизоти барқӣ, нуқтаҳои фурӯши атриёт ва маводи ороишӣ бархурдор мешаванд. Мо ҷавонон шукргузор аз он ҳастем, ки зодаи давраи соҳибистиқлоли кишвар мебошем. Миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки ҷавононро пайваста дастгирӣ менамоянд. Самтҳои асосии ташкилоти мо ин пешбарии пардохтҳои ғайринақдӣ, интиқоли маблағ, пасандозҳо, қарзҳои истеъмолӣ мебошад. Дар маркази Сиёмамол дар баробари дигар ширкатҳои, корхонаҳои, ташкилотҳо мо низ марказҳои хизматрасонии маблағгузории худро кушодагӣ ҳастем. Мо дар ин марказ барои дастрасии осони мизоҷон бо гузоштани банкоматҳо ва терминалҳои пардохтӣ ва таъмини ҷараёни осони пардохти электронӣ ба мизоҷон хизмат мерасонем. Дар партави сиёсати пешгирифтаи хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷиҳати таҷлили 30-умин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз яке аз марказҳои савдо, хизматрасонӣ ва фароғатии шаҳри Душанбе Сиёмамол ифтитоҳ карда шуд. Маркази мазкур бо сифати бениҳоят баланд ва таҷҳизотҳои замонавӣ сохта шудааст, ки ба сокинони ҷумҳурӣ, аз ҷумла ба сокинони пойтахти азизамон хизмат расонида мешавад. Дар ин марказ нуқтаҳои зиёди хизматрасонӣ ҷойгиранд, аз ҷумла маркази савдои ёвар низ ҷойгир шудааст, ки дар он дар ду баст зиёда аз 40 нафар соҳиби кори доимӣ шудаанд ва тамоми маҳсулотҳо бо сифати баланд ва нархи дастрас ва хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ ба мизоҷон пешкаш карда мешавад. Мо соҳибкорони ватанӣ аз дастгириҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос менамоем, ки имрӯз дар ватани азизамон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст, ки кӯшиш намоем боз ҳам хизматрасониро дар сатҳи аъло пешниҳод намоем ба сокинони кишвар. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз имкониятҳои фароҳамгардида дар чанд нуқтаи савдо ва хизматрасонии маркази мазкур дидан карда, бо соҳибкорону фурӯшандагон суҳбати самимӣ оростанд. Даромадгоҳи асосии бино бо атриуми болокушода ва қандилҳои замонавӣ оро ёфтааст. Роҳравҳо, нуқтаҳои фурӯш ва толору мағозаҳои маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамол васеъву барҳаво буда, ҷиҳати хизматрасонии сатҳи баланд ба мизоҷон дар дохили бино шаш эскалатор ва чор лифти замонавӣ насб гардидааст. Дар ошёнаи дуюми бино маркази дилхушии кӯдакона, нуқтаҳои хизматрасонии хӯрокҳои зуд омодашаванда ва толори муосири синамо мавҷуд аст. Дар маркази дилхушии кӯдакону наврасон таҷҳизоти гуногун барои бозӣ ва фароғати насли оянда гузошта шудааст. Дар гӯшаҳои виртуалӣ кӯдакону наврасон ба бозиҳои гуногуни шавқовар машғул мешаванд. Тамоми таҷҳизоти дилхушӣ аз кишварҳои пешрафтаи дунё дастрас ва васлу насб гардидааст, ки бо истифодаи он кӯдакону наврасон дунёи худро рангин месозанд. Маркази фароғатӣ бо завқу салиқаи баланд, бо дар назардошти дунёи зебову афсонавии кӯдакону наврасон ороиш ёфтааст. Маркази дилхушии кӯдакон Синбод парк аз се минтақа иборат аст. Минтақаи аввал барои кӯдакони то синни 7-сола буда, дар худ маркази батут, лабиринти кӯдакона, девори кӯҳнавардиро дорад. Минтақаи дуюм барои кӯдакони аз синни 13-сола боло буда, дорои бозиҳои видеоӣ мебошад. Минтақаи сеюм барои наврасони аз синни 16-сола боло буда, дорои бозиҳои виртуалӣ мебошад. Дар марказ 45 нафар корманд фаъолият менамоянд. Намуди пардохти бозиҳо тавассути корти Душанбе Сити ба роҳ монда шудааст. Маркази дилхушии кӯдакону наврасон Синбод парк дари худро барои сокинону меҳмонон кушодааст. Миннатдории худро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо чунин маркази замонавӣ ба истифода доданд ва мо соҳиби кор шудем. Кӯшиш мекунем, ки ба меҳмонону сокинон хизмати баланд расонем. Дар нуқтаҳои алоҳидаи марказ барои мизоҷон хӯришҳои гуногун, хӯрокҳои серғизою болаззат ва таомҳои милливу аврупоӣ омода ва пешниҳод мегардад. Мизоҷон имкон доранд, ки бо истифода аз 400 ҷойи нишаст озодона ғизои дилписандро фармоиш диҳанд. Бояд гуфт, ки барои тамошои филмҳои тозаэҷоди олами синамо кинотеатри барҳавои замонавӣ бо як толори бароҳат ва се толори стандарти байналмилалӣ мавҷуд аст. Дар кинотеатри мазкур филмҳои гуногунжанр бо истифода аз техникаю таҷҳизоти ҳозиразамони соҳа бо сифати баланд манзури тамошобинон карда мешаванд. Дар маҷмӯъ кинотеатри мазкур дорои 290 ҷойи нишаст буда, бо насби курсиҳои бароҳат барои дӯстдорону алоқамандони санъати синамо шароити баланди хизматрасонӣ фароҳам мебошад. Нам вообще очень приятно стать частью команды. Мо хушҳол ҳастем, ки дар татбиқи ин лоиҳаи бузурги маркази савдо ва кинотеатр толори синамо иштирок кардем. Мо асосан дар самти кушодани кинотеатр саҳм гузоштем. Асосан корҳои танзими таҷҳизоти техникӣ ва тайёр намудани мутахассисонро ба анҷом расонидем, зеро кӯшиш карда лозим аст, ки ба мизоҷон дар сатҳи баланд хизматрасонӣ намоем. Дар кинотеатр толори синамо навор ва садо дар сифати баланд ва сатҳи хизматрасонии ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ аст. То есть картинка, она соответствует всем современным стандартам, звук то же самое. Дар ошёнаи сеюми бино бошад, дафтари маъмурияти маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл, толори вохӯрӣ ва ҳуҷраҳои муосири кории ширкатҳои ватанӣ ва хориҷие, ки дар ин ҷо фаъолияти тиҷоратӣ ва хизматрасонӣ доранд, ҷойгир мебошанд. Тамоми ҳуҷраҳо бо мизу курсӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти зарурии корӣ муҷаҳҳаз буда, барои фаъолияти босамари кормандон шароити арзанда муҳайё карда шудааст. Ҳамчунин дар ҳар як ошёнаи марказ ҳуҷраҳои алоҳидаи ёрирасони дастшӯӣ сохта шудааст. Дохил ва беруни бинои маркази муҳташаму замонавии савдову хизматрасонӣ ва фароғатӣ тавассути камераҳои мушоҳидавӣ таҳти назорати доимии масъулони хадамоти бехатарӣ ва муҳофизон қарор дорад. Бо мақсади сарфаи нерӯи барқ дар марказ аз таҷҳизоти каммасрафи замонавӣ истифода мегардад. Қобили зикр аст, ки маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл дорои шабакаи муосири таъминоти қувваи барқ, обрасонӣ, тозакунии ҳаво, таъмини гармиву хунукӣ, огоҳӣ аз сӯхтор ва оташнишонӣ мебошад. Дар ин ҷо барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ба наврасону ҷавонон маркази забономӯзӣ таъсис дода шудааст, ки бо ҷалби мутахассисони касбӣ барномаҳои таълимӣ гузаронда мешаванд. Инчунин дар марказ курсҳои махсуси омода кардани хӯришҳои гуногун ва кулчақанду шириниҳои миллӣ ба роҳ монда шудааст. Барои нигаҳдории молу маҳсулот иншооти ёрирасон ба монанди амборҳои барҳаво дар марказ сохта шудааст, ки молу маҳсулоти зарурӣ дар онҳо захира гардида, сари вақт ба мизоҷон пешниҳод карда мешаванд. Ҷиҳати вуруди бемамониати сокинон ва меҳмонон ба бинои марказ чор даромадгоҳ, аз ҷумла даромадгоҳи асосӣ, вуруд аз таваққуфгоҳ ва даромад аз боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ташкил гардида, дастрасии мардум ба воридшавӣ хеле осон мебошад. Барои шахсони дорои ниёзҳои махсус низ дар марказ шароити зарурӣ ҷиҳати воридшавӣ ва истифода аз тамоми хизматрасониҳо фароҳам оварда шудааст. Дар шафати маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл таваққуфгоҳ барои зиёда аз 350 воситаи нақлиёт мавҷуд буда, нуқтаи муосири шустушӯи нақлиёт низ ташкил гардидааст. Ёдовар мешавем, ки корҳои сохтмонӣ дар маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл ибтидои соли 2019 шурӯъ шуда, наздики 400 нафар бинокорони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Дар рафти корҳои бунёдӣ асосан масолеҳи баландсифати сохтмонӣ, ки истеҳсоли ватанӣ мебошад, истифода шуда, мутахассисони касбӣ аз рӯи талаботи байналмилалӣ сохтмонро ба анҷом расондаанд. Акнун дар маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл тамоми номгӯи маҳсулоти ғизоӣ, сару либоси мардонаву занона ва кӯдакона, пойафзоли босифат, атриёт, телефонҳои мобилӣ, маводи доруворӣ ва тиббӣ, ҷиҳози зарурии рӯзгор, мебелу техникаи маишӣ, армуғонҳо ва дар маҷмӯъ хизматрасониҳои гуногун бо нархҳои дастрас ба сокинони ҷумҳурӣ ва меҳмонону сайёҳони дохилӣ ву хориҷӣ пешниҳод мегардад. Аз рӯи лоиҳа бинои маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл бо лоиҳаи замонавӣ таҳррезӣ гардида, зебою диққатҷалбкунанда аст. Барои ободу зебо гардидани ҳудуди марказ дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинонда шудааст. Фаввораҳои зебову назаррабо ба ҳусни ин макон зебоии дигар зам мекунад. Роҳравҳои гирду атрофи марказ бо фаввораҳо, сангҳои хоро ва сафолаку канорасангҳо рӯйпӯш гардида, барои гаштугузори сокинон ва меҳмонон макони дилписанд аст. Шабона низ равшаннамоии марказ ба ин гӯшаи шаҳри Душанбе зебоии хоса мебахшад. Пас аз ифтитоҳ ва шиносоӣ бо имкониятҳои маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма Молл, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз маҷмӯаи хизматрасонии Кохи Парфенон дидан карданд. Кохи Парфенон низ иншооти навбунёд буда, барои баргузории ҷашну чорабиниҳои гуногун бо тарҳи зебо ва санъати баланди меъмории юнонӣ сохта шудааст. Иншооти мазкур бо мақсади гузарондани чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ, ҷашнҳои миллӣ ва маросимҳои хурсандӣ бунёд гардида, мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ дар он хизмат расонда мешавад. Бояд тазаккур дод, ки тарҳи бинои кохи Парфенон аз иншооти қадимаи юнонӣ гирифта шуда, нишонаи возеҳи арҷгузории миллати тамаддунофари тоҷик ба таърихи кӯҳани кишварҳои қадимаи дунё мебошад. Бо мақсади муаррифии таърихи қадима дар пештоқи бино ва дар дохили толор муҷассамаҳои қаҳрамонҳои юнони қадим гузошта шудаанд. Дар саҳни бинои кохи Парфенон фаввораи замонавӣ ва ниҳоли дарахти зайтун муносиб ба таърихи бино шинонда шудааст. Бинои кохи Парфенон дар масоҳати 1400 метри мураббаъ ҷойгир буда, иншооти ёрирасони он бошад 200 метри мураббаъро дар бар мегирад. Дар даромадгоҳи кохи Парфенон долони барҳаво бо гӯшаи истироҳатӣ ва нуқтаи нигаҳдории сару либос мавҷуд аст. Барои мувофиқ намудани толори баргузории маросимҳо маҳсулоти баландсифати сохтмонӣ бо тарзи рӯйпӯшкунии махсуси деворҳо истифода гардида, бо дар назардошти тақсими баробари овоз ва равшаннамоӣ вобаста ба маросими баргузоршаванда таъмин карда мешавад. Ҳайати коргарони кохи Парфенон бо сару либоси махсус ва бо сатҳи баланд омодаанд ба меҳмонон хизмат расонанд. Бо бунёд ва ба истифода қарор гирифтани кохи Парфенон 50 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуда, шароити муносиби корӣ доранд. Толори асосии бесутуни кохи Парфенон барои 150 ҷойи нишаст пешбинӣ гардидааст, ки бо ҳашамату зебост. Ҳамчунин дар кохи мазкур толори хурд, ҳуҷраҳо барои модару кӯдак ва даромаду баромади алоҳидаи ҳайати хизматрасон сохта шудааст. Дар баробари толори асосӣ толори хурд низ барои қабули меҳмонон ташкил гардида, бо тарҳи зебову замонавӣ оро ёфтааст. Барои омода намудани хӯрокҳои миллӣ ва аврупоӣ дар кохи мазкур ҳамаи шароит фароҳам мебошад. Инчунин бо мақсади баргузор намудани чорабиниҳои гуногун дар ҳавлии байни маркази Сиёмамол ва кохи Парфенон бо нақшу нигори меъмории миллӣ ва фаввораи дилрабо саҳнаи кушод бунёд ёфтааст. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватанӣ барои бунёди чунин як маркази муосири савдову хизматрасонӣ ва фароғатӣ, ки дар маҷмӯъ дар онҳо беш аз 700 ҷойи нави корӣ барои сокинон таъсис дода шуд, изҳори сипос карда, иқдоми шоистаи онҳоро намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. Ҳамин тариқ бо қомат афрохтани маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамол ва кохи Парфенон дар ноҳияи Фирдавсӣ ба симои шаҳри Душанбе боз ҳам зебои хоса зам гардида, барои дастрасии сокинону меҳмонон ба хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ, тарбияи завқи баланд ва васеъ кардани ҷаҳонбинии шаҳрвандон шароити арзанда фароҳам оварда шуд.